Салом алейкум бародару, салом алейкум подписчику Акаи Эҳсон. Чӣ гуфтанем? Хай ҳамин канали Акаи Эҳсон ки рӯзшид пешравӣ нестай. Хай намо якум бора ки дар сари камера местем, барое ки маҷбурем ки Акаи Эҳсон дурӯзшид касали чиай табамисай. Хай худованд шифош диҳад, намедонем ки кай ҷавобаш метиҳанд духтуро. Хай мо маҷбурем ки ай ҷои Акаи Эҳсон каналша пешравӣ кунем. Ай ду рӯз пеш дар Инстаграм дар ҳама чӣ гуфтагим кадме ки нафаҳмидааст. Хай намо барои мо Акаи Эҳсон ҳамин клипа кардем ки чи ютубаш чӣ накунада, холӣ намона. Хай мо ҳам клипа кардем. Иншоалло ки хай Акаи Эҳсон соғ саломат ай духтур бароя ва иншоалло ки пешравиҳои пешанд. Хай ягон гапи нито задаг бошем, хай якум бора дар сари чӣ истодагим бародару камеро. Хай иншоалло ки то омадани Акаи Эҳсона мо канала пешравӣ мекунем. Хай ягон чӣ савол павол боша, хай иншоалло ки пастаратса мекунем ки ответ бидем. Хай чӣ гуфтанем бародарон, хай дар ҳаққи Акаи Эҳсон дуо кунем ки худованд шифош биҳад, худованд тезай бариса бироя бо ай қафои кор бору шава пешравӣ. Хай бародаро инамта карочи хай чӣ хеле ки шумо интизор набудед ки дар ҷои Акаи Эҳсон мо бишинем. Хай бародаро ҳамин хешид хай мо иншоалло ки дар ҷои Акаи Эҳсон пешравиёша пеш мебарем. Ягон хато кишид итари Акаи Эҳсон хай чӣ хеле ки монтаж мекард соз ута мо хай кардан наметонем, барои ки мо якум бора хай ҳамин касб қабидагим, барои ки ҳамин Акаи Эҳсона хай дастгирӣ кунем. Иншоалло ки мо ҳар як фикре доред дар комментария бинависе. ҳамин шумо менависед дастгирии Акаи Эҳсон мешава ва хеле хурсанд мешава ки канал пешрафт ресад. Чизешид аз канали Акаи Эҳсона хай пешравӣ мекунем. мо ягон чишид дар бораи Акаи Эҳсон хай ответ метиҳем. Хай бидурем дар канали Акаи Эҳсон, подписатсия кунед, комментарияда бинависед фикрҳои хуб. Хай дар паноҳи Аллоҳ бошед. Худованд нигаҳдорту боша ҳар якадуми шуморо. Хай иншоалло ки мо ҳам каналро дастгирӣ мекунем то омадани Акаи Эҳсона. Хай дар паноҳи Аллоҳ бошед, дар комментария нависед. Дар паноҳи Аллоҳ.